ماشین نوبتی ما Kia K5 سالش 2010 ماشین وگانه هیچ خیلی که دیده ایستادید حالت بیرونه ماشین این نمود از قفای ماشین داخلی سالن 4 الکتر پاکت سنتر замок коробкаш автомат титроник دو сиденьёи пешобагрев CD плеер монитор ҳама навороти ин замона климат контрол борд компютер ҳозир пробегиша мебинем пробегаш 149 000 километр کلیتش ستاپ استارت حالت سالن ماشین سیدینیاش لیفت این حالت سالن قفای ماشین мотор 2 сӯзишвори бензин расходаш 10 та 100 та мегардад ин чи хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр ҳолаташ хуб нархи мошин 118 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 614 0888 92 770 0803 Kia Sportage سالش 2011 балонош дар ҳолати хуб ин намуди берунаи мошин ин намуд аз қафои мошин дохили салон 4 электропакет сентр замок این همه نوارات این زمانه بورد کامپیوتر کلیمت کنترل коробкаш автомат титроник کلیتش این ستاپ استارت پروگرامش می‌کنیم چی پیش گفتگی است یا حالت سالن ماشین این حالت سالن قفای ماشین در حالت خوب мотор 2 сӯзишвори дизел нархи мошин 130 000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 950 10 Honda CR-V سالش 2008 балонаш дар ҳолати хуб намуд аз қафои мошин ин дохили салон 4 электропакет сентр замок CD плеер ҳама навороти ин замона борд компютер климат контрол коробкаш автомат титроник ин ду сиденьёи пешобагрев ҳолати салони мошин ин бо мини барашам аст пешанда сиденьёш лифт این салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб мотор 2.4 сӯзишвори бензин
нархи мошин 150,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 997 7007. Toyota Camry солаш 2011. балонош дар ҳолати хуб. ойнаваш сиёҳшише. ин намуд дастқифои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, монитор, CD плеер, коробкаш автомат титронник, дута сиденияи пеш, обогрев, климат контрол, борд компютер, мультирол, 2 айробаг. ин ҳолати салони мошин. сиденияш лифт. ин ҳолати салони қафои мошин. ҳолати салони қафои мошинам дар ҳолати хуб. пробегаш 117,000 километр, мотор 2.5, сӯзишвори бензин, расходаш 9 литр ва 100 километр мегардад. ин чӣ хеле дида исодид ҳолати мотори мошин. нархи мошин 160,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 797 0001. Mercedes-Benz S240 солаш 2010. балонош дар ҳолати хуб. ин комплектасияш элеганс. ойнаҳои сиёҳшише. то ки сиёҳшише? то моҳи август буд даст тренировкаваш. ин ҳолати салони мошин. 4 электропакет, коробкаш автомат, титронник, ин CD плеер, сиденияи пешаш обогрев, ҳама навротаи ин замона, 2 айробаг. пробегаш 125,000 километр. ин ҳолати салони қафои мошин. ҳолати салони қафои мошинам бисёр дар ҳолати хуб. ин намуд аз қафои мошин. ин багажаш. эҳтизо пасткашам ҳаст. капотчам кушои. ин ҳолати мотори мошин. мотор 2.4, сӯзишвори бензин. расходаш чанд? расход 10 ҳайми? 10 ва 100 мегардад. нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 36 607. савдо шудми ягон шуд? чанд? 90 савдо шудагӣ додагӣ не. опелашка солаш 2006. мошин вагонди. балонош дар ҳолати хуб. ин ҳолати берунаи мошин. ин намуд дастқафои мошин. дохили салон 2 электропакет. ҳа хуб. коробкаш механик, CD плеер. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш 167,000 километр. кишоварзӣ ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ
вазифадор карда این حالت سالن ماشین این بامش پنرامه محصولات نیازی اول بخصوص آب روغن رستنی برنج و دیگر محصولات عوض کننده باردار با منتظم تامین کرده این حالت سالن کفای ماشین بسیار خوب در بخش کشاورزی و واسطه تاسیس ابتداهای نو و استحصال محصولات мотор 1.8 сӯзишвори бензин расход чанд? расходаш 7 мегардад. ин чӣ хеле ки дидесонем ҳолати мотори мошин. нархи мошин 58000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 600 78 22 92 600 78 22.